8 июл президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нишони эҳтироми баланд меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаровро самимона истиқбол гирифтанд. Муҳтарам ҷаноби олӣ, шуморо ба кишвари дӯст ва меҳмоннавози Тоҷикистон самимона хайрамақдам мегӯем. Улӯ мартаваллу. Сизди доступ чана мемандост Тоҷикистанда доступ жатқанамизга чӯж рактан кубачистабыз. Хуш омадед. Саҳни фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба хотири пазироии арзандаи меҳмони олиқадр бо парчамҳои давлатии ду кишвар, аксҳои сарони давлатҳои Тоҷикистону Қирғизистон ва шиорҳои тараннумгари дӯстии мардумони ду давлат идона оро ёфта буд. Барои истиқбол роҳрави сурх густурда шуда, афсарони горди фахрӣ аз ду тарафи роҳрав саф оростанд. Ҳамчунин баҳри пазироии сатҳи баланди меҳмони олиқадр аз ҷониби ҷавонон ва аҳли ҳунар барномаи рангину пурмуҳтавои консертӣ пешкаш карда шуд. зимни суҳбати кӯтоҳи дар толори фурудгоҳ баргузоршуда сарони ду давлат доир ба барномаи сафари давлатии Садир Жапаров ба Тоҷикистон табодули назар намуда, аз ҷумла изҳори бовар намуданд ки он дар таърихи муносибатҳои ду кишвари ҳамсоя саҳифаҳои нав боз мекунад.
ҳаштуми июл баъд аз ташриф овардан ба пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри душанбе дар доираи сафари давлатӣ президенти ҷумҳурии қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ба хотири эҳтиром ва арҷгузории таъриху фарҳанги ғании миллати тоҷик дар пояи муҷассамаи асосгузори давлати бузурги тоҷикон Сомониён шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузоштанд. дар ин маросим президенти ҷумҳурии қирғизистон муҳтарам Садир Жапаровро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар намояндагон ҳамроҳӣ карданд.